Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. Акнун боша биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашед, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. аз ҳама ҷангвари ҷавони UFC Муҳаммад Мокаев ба яке аз ситораҳои UFC Шон Омели визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард ва гуфт ки омода аст ки барои ин муҳориба ба вазни 61 килограмм барояд. Шон Омели, рӯзи 2 июл чӣ нақшаҳо дорӣ? ман туро дар якум раунд мекушам ва барои ман фарқ надорад ки муҳорибаи мо дар кадом вазн мегзарад. ман ба вазни ту мебарам. Великобритания зидди Амрико, 2 раунд, аммо ин дафъа дар Амрико, навиштааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаев дар вазни 57 килограмм баромад мекунад, аз Шон Омели бошад дар вазни 61 килограмм. Муҳаммад Мокаев рекорди 7-0 дорад, аз Шон Омели бошад рекорди 15-1 дорад ва дар рейтинги вазни 61 килограмм Омели дар ҷои 13-ум қарор дорад. аммо ба ин нигоҳ нокарда, ӯ яке аз ситораҳои калони UFC ба ҳисоб меравад. дӯстон, фикр мекунем ки Муҳаммад Мокаев ба худ сахт боварӣ дорад, чунки Шон Омели ҷанговари сахт аст ва боз ӯ дар вазни вазнинтар баромад мекунад. ба фикри шумо Мокаев зидди Шон Омели шанс дорад ё не дӯстон? чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night имшаба баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир, муҳориба дар вазни вазнин байни Кёртис Блейтс ва Крис Дакас хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи Элир Латифӣ зидди Алексей Оленик баргузор мегардад ва боз муҳорибаи ҷолиб дар вазни 57 килограмм байни ҷангвари бебохт Аскар Аскаров ва яке аз нокавтерҳои вазни 57 килограмм Кайкара Франс. турнир ин бегоҳ, яъне бегоҳи 26 март аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими турнирро телеканали Матч БС ва Матч ТВ нишон хоҳанд дод. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео ва дар якум комментарий закрепид шуда. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев оиди рақиби дар пеш истодаи худ Гилберт Бёрнс ва оиди нақшаҳои ояндаи худ фикрҳояшро баён кард. Гилберт гуфт ки мо метавонем ки гӯштин гирем, дар греплинг ва стойка ҷангем. ӯ намедонад ки ман чӣ кор мекунам, ӯ тарс дорад. ҳозир дар сари ӯ драмаи калон аст ва ӯ оиди ин чиз фикр карда истодааст. вақте ки ту ӯро гӯш мекунӣ, ту мефаҳмӣ ки ӯ тамом кардааст. ӯ гуфт ки ду сири гӯштингирҳои Русияро медонад. ту чӣ гуна дар 2 ё 3 моҳ гӯштин гирифтанро ёд мегирӣ? ягон гуна. ҳатто дар орзуҳои худ ӯ маро ба замин афтонда наметонад. Бёрнс ин чизро медонад. ӯ тарсидагӣ аст. ман фикр мекунам ки ман бояд барои унвон муҳориба гузаронам. 10 муҳориба, 10 ғалабаи фавран ва баъди муҳориба зидди Бёрнс 11 ғалабаи фавран хоҳад шуд. одамо чӣ мегӯянд? Бёрнс дар рейтинг дар ҷои дуюм қарор дорад. агар ҳозир одамо гӯянд ки ман бо ягон ҷангвари топ ҷангидагӣ нестам, пас баъди ин муҳориба вақте ки ман дуюм рақами рейтингро мезанам, онҳо чӣ мегӯянд? онҳо ягон чиз гуфта наметонанд. агар ки камару Усман худро дер барқарор кунад, пас ман бо Колби Ковингтон меҷангам ва ман ӯро мекушам. ҳоло ягон кас ӯро ба нокаути ҳақиқӣ равон кардагӣ нест, аммо агар ӯро ба нокаут роӣ карда беҳуш кунӣ, ӯ дигар лақида наметонад. Усман ин корро карда натавонист, Масвидал ин корро карда натавонист, аммо ман ин корро барои ҳамаи онҳо мекунам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. дӯстон,
то муҳориба вақти кам мондааст ва чӣ хеле ки мебинем ҷангоҳарҳо ҳарчи зудтар якдигарро ба нокаут рӯй кардан мехоҳанд ва фикр мекунем ки моро боз як турнири беҳтарин интизор аст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.